Салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархтеҷӣ. Имрӯз мо дар шаҳри Душанбе бозори Кӯшониён қарор дорем. Ба шумо нархнавоҳои насосҳо барои об, ҳамаи намуд насосҳо, смеситель, умывальник, унитаз, термекс, шлангҳо ва майдачидаҳои сантехникиҳоро гап мезанем. Видеоро то охирша тамоша кунед. Дар канал меҳмон бошед, ҳатман зангулаш хати обуна шавед, барои ки ай видеоҳои нав бехабар намонед ва лайк хати дастгирӣ кунед. Дӯстони азиз, нархнавоҳои бисёр чизоро кӯшиш карда ба канал баровардастем. Гузаред, тамоша кунед. Агар ай канал наёфтед, ба комментарий нависед. Ҳама вақт ай мо ҳаракат, ай Аллоҳ баракат. Ай шумо боша якта лайк, дӯстони азиз. Рафтем. Ракета. Ракета, аҳа. Не баландиш 108 метр баландӣ метиҳад. Киловаттш 2. Нархуш 1250 сомона. 1250 сомон? Чанд бардоред? Аҳа. Ана иш. Иш вай 0 вай киловаттш 0.75 ай. Баландӣ 62 метр метиҳад. Адмуткашон медайда, бу алюминтиёшам аст. Иш алюминтай. Иш вай алюминтай вай 800 сомона. Иш вай 930. Иш хела? Ё насои се кирчаткига дора, 4 дора, 5 дора, мувозират се та се шайдай. 1050 сомона. 1050 сомона. Ана ка ё глубинка мега ёра? Ё насои дуруни овӣ мега. Насои дуруни овиай 300 сомон сар мешавад. Не худаш 300 сомон? О. Трубаш чандай? Диаметрш 20. 20, а? 0.37 киловатт аю, баландӣ ами 32 метр баландӣ метиҳад. 32 метр баландӣ, а? 32 метр. Ана иш. Ишам 32 метр баландӣ метиҳад. И баъд ваттш баланда ира. 0.75 аю. Баъд иш сиёҳош як як 400 сомона, адмуткашон ки алюминий. Ани ёш адмуткаш медай, ё баландӣ бисёр наметиҳад, ова бисёр качад мекунад. Кадомш диаметриш калон ай ку, ова бисёр качад мекунад. Диаметр чандай? Диаметриш 50 ай. 50. Ана иш? Ё 75 ай. Диаметр 75? Ва ёш? Нархш 1200 сомон. 1200 сомон. Ё вақти ҷаш калон шид ку, баландӣ бисёр наметиҳад, ова бисёр качад мекунад. 10-15 метр баландӣ метиҳад, дар як минут ова бисёр качад мекунад ку. Ана ку ё? Ё барои качалкада мезанад. Качалкада? Чӣ хеле нархош? Ё ҳар хелай, ами 400 сум сар мешавад. 400 сум? Иш 750 сум ай. Иш 350, ишам 350. Ана ёш чие? Ёш майдошай. Ём качет ба чи ба? Мешавад качалкадам зани мешавад, ё бисёртар овои саматёк да мезанад. Качалкада айваю мезанад, кичаткиш калон. Нархои? Ё ай 250 сум то 450 сумара дорад. Ва ина средниёш ҳастад. Ай 450 то 600 сум аст. Ёш отдельно, и вай рело отдельно. Ай 220 сомон, 250 сум. Чӣ кор мекунад ё? Ин мисол ҳам насосҳои оддӣ дамура мезанӣ, вакуум мешавад, краник як шуди автоматикӣ кор да медод. Ана болобудагиёш ё насосҳои вакуумия автоматически мешавад. Ё ай 500 сум сар мешавад то 1000 сум аста. Немҷада? Не, боло даем. Иш чандай? Ё худаш та? Вай 550 ватта. Ин овош бу 2000 сомон. Ям барои ове? О, автоматикайда бу бачок дора ҳама чиз. И баландӣ ба мезана, чӣ хел мефаҳмӣ? Ёра, ой, ам бисёр як хеш мебарам, домои 4 этажа да бизана зуриш мерасад. Насозо тамом, а? Свисла ам 250 сум сар мешавад. Инам якунгӣ. Кабут, кабутон 250 сум. 250 сум. Ишам 250. Ё 250 ё? Не, ош ба 350. Ана иш, а? О, 350 сум. Аҳа. Иш 400. Ва ёш 400. Ардаш? Ана якунгӣ. Якунгиш 4 вихт дора, 500 сомон. 4 вихт. О, беторат накам дора. Ҳама чи. Аҳа, дуюмгӣ. Дуюмгӣ 600 сомон. Дуюмгӣ, сеюмгӣ як хела ба фикрам. Не, вай нархошон ҳар хела, вай свети голдиш мекунад, вай 450 сом. Ина сафед. Сафедаш 500 сом. Ҳар хела. Кадом? Вай 350 сом. 350. Уш 450. Бо дига. Сиёҳ 450. О, хиранги сиёҳо. Ая 900 сомон ай вай. 4 вихд дора, баъд вай чиш ҳисоби хеле кнопочный айда, тортяко. Новинка. Ну, байнанги сафед ама? Байнанги сафед вай 650 сом. Ана ё барои ё душ хатияй, ду вихд дора, о стойко се вихд дора. Ё ами 130 сом сар мешавад то 350 сом ҳастанд. Ана ё кухни ба я як вихд. О, барои даст. Даст рӯшӯида ви удобный айда. Чӣ хела ё? Ё ай 60 сомонӣ сар мешавад. Арзон арзон 60 сом, а? Ана ёш? Ва 150 сом. Ай давай кухни ба. Лаба. Ваём ай 80 сом сар мешавад то 200 сомара, 300 сомара дорем, да ҳар хела. Ай рӯи сифат вобаста нархош. Ай фақат тораткунӣ, ай? Як да? Ой, тораткуна кардем со. Нархҳои ё? Ё ай 130 сом то 200 сом, 250 шам аст. Не, якум ай дага. Ё ами ай 250 сом сар мешавад. Не, худаш тоқа чанд сом? Угловой 250 сом. 250. А. Шам 250. Иш 250. Иш 300 сом. Иш 450 российский. Вай эрония иш 400 сом. А. Унитазое ки мисол часпидагиан ку, ё ами 1100 сом сар мешавад. Ана ё и российский 800 сом ай, мобайлангиш 550 сом ай 800 сом. Баъд кафолат аст? Хай мисол заводской дефект шуда. Аяка. Термексо ҳар хела ё мисол. Ё чанд литр? 6 литр, 10 литр, 15 литр ҳар хела да. Нархҳои ё майдо? Майдош ами ай 750 сом сар мешавад, ё сифатошон хуб ай, бо узбекӣ доре, ҳозира да бу чидага гирдако. И чоркунҷаш қиматтара. Ё? А. Ана иш. И 1750 сом. 50 литр, а? А, плоский ё 5 сол кафолат дора. Не, российский Аристона. Чанд литр? 80 литр. 80 литр. Нархаш? И 1350 сом. 3 сол кафолат. Ваёш 950 сом. 950 сом. Ваём 80 литр, я? Бале, бале, ҳарш 80. Ваиш 50 литр. 50 литраш хеле чанд сом? И ами фирмаи Роял ай узбекия. Вай 850 сом. Российский шаст фирмаи Аристон 1250 сом. Айне фитинго ҳаст ай ҳама. Сантехнический ҳама чизо ҳаст, а? Сантехника ҳама чизо ҳаст. Короче, ами молҳои сантехникӣ, короче, ҳама чиз ҳаст. Турбо канализатсия 58 сомон, 100 18 сом. Баъд утика паятниё ҳаст, мисол вобаста нархш ба размер шайда. Мисол инами 15. 15 ови хунукаш сифати хубаш ай 6 сом сар мешавад. Гармиш қати фарқ мекунад? Фарқ дорад, 7 сом. Гармиш 7 сом, хунукш 6 сом. Сифатҳои хубаш бо мисол ами ҳастай ки чизои узбекӣ ҳастай, назар ба ин нархаш сифатҳошон фарқ дорад, арзонтара. 25. 25 хунук сифати хубаш 8 сом, гармиш 10 сом. 32 ҳама размер аст. Ҳама размер аст. Ҳамаи намуд шлангҳо ҳаста, инами 3 сум сар мешавад то 10 сумара ҳаста. Метр. Чӣ қадар кунад хош? Созам ё 8 сомона. Оригиналш қимат қимат чӣ қадар? Ки сифатшам хубай, баъд қимати баъд чам намегирам. Мо инами айнами гирифтагӣ. Ҳама зур гуфтагӣ. Ё чанда? Ё нархи бозори 19 8 дидаст. 8 иҷода чанд намуд шланг аст, заказ кунем. Манзилатон, номератон? Бозори Кушониён, магазини 190. 190. Номератон ака? 918. 918. Гап гирам. 54 25 15. Раҳмат калом ака. Ина дӯстони азиз, навори имрӯзаи мо ҳамин чизо буд. Барои пешрави канал дастгирӣ кунед дӯстони азиз. Нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. Ҳама вақт ай мо ҳаракат, ай Аллоҳ баракат. Ай шумо боша якта лайк дӯстони азиз. Саломат бошед.